ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз мехоҳам шуморо бо интернет магазини хоҳарҷони кавсар аз шаҳри казан шинос кунам. ҳам ватсап группа доранд, ҳам телеграм группа доранд, ҳам инстаграм доранд. дар интернет магазиншон ҳамаи чи ҳаст, ҳам либоси мактабӣ, ҳам куртаҳои мусулмонӣ, костюмҳо, пиҷамаҳо, ҳамаи чиро шумо метавонед ки биёвен, тамошо кунен ва куртаҳои мехостагии дилтона заказ кунен. бо ин хоҳарҷони кавсар мон метавонанд ки барои шумо ба нархҳои оптон роӣ кунанд, қаттитон ҳамкорӣ кунанд. ихела метавонанд хоҳарҷони мо, метавонед номерошона сахранид кунен, дар номерошон занг бизанен, гав занен, ҳам суҳбат шавен. силкаҳои ватсапшона, телеграмшона, инстаграмшона дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман бироен тамошо кунен. ҳар рӯз куртаҳои нав ба нав мебиёранд. хоҳен оптон мегирен, хоҳен розница мегирен. ба тамоми шаҳрҳо доставка доранд. ассалому алайкум. боз ҳам тамошобинони азиз, хушомаден ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. миннатдорам аз ҳар яки шумо барои комментарияҳо, барои смсҳо, барои ҳамаи шумо. раҳмат ки шумо ҳастен дар ҳаёти зиндагонии ман. миннатдорам, беҳисоб шукронаи худованда мекунам. соат 12 шаваи тамошобино. фардо будем пагаҳ хона меҳмон мебиёяд. фалга мегӯм коғаз барои випечка. аёдам ромадай бихарам. торт кадестам дар духовка будем дар ҳамин нисфи шав. пагаҳ апаҷони рудоба каси оилашон мебиёянд. хона будагиошон каси файрод кадаги мешонанд. тайёрӣ ба тортпазии рости гап. тамошобинони рецепти торти мара медонен. айсаршавишта охирша дар каналам ҳастай. торти медовира ма зволаша сахт намегирам, мулоимак мегирам. баъд апа рудоба гуфтанд ки мехостем ки як бор тортитра бичашам. апа ман мехост ки тортна як бор бичаша. наконецта гуфтам ба орзуҳотон расиден. кремаш дайнам хали якта сливки майда чая андохтам, дута сметана андохтам. сметанам якташ 20%, якташ 25% буд. якта дига зубушони молоко. ҳамин миксеркати задам беҳад бигем сливки 33% буд. ғавси хушрӯ омадак. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. тамошобино, имрӯз ман соат 10 ма куда як лали блинчик пухта додум. зволаҳои самбусуҳома гирифтам. имрӯз апаи рудоба якаси оилашон вай кадагим хона таклиф кадагим. ҳазор раҳмати калон ба падару модаршон, ба хучон беҳазанаки хоксоран. ҳамаи бигем ки проблемаҳо дар бар мо будан. ҳама ҷода ёрдам кадан, нишон додан, шаҳраёт додан. худо ба шукр ки мо айрӯи ҳамин ютуб каналмон бо ҳамин шахсҳо шинос шудем. на танҳо апаи рудоба, бисёре аз духтаракое ҳастанд ки мо аллакай оилаи қавӣ шудагем. апау хоҳари радной барин шудагем. раҳмат ба ҳамин ютуб каналам, ба ютуб ки ҳамин шахсҳо кати мо шинос шудем ва зиндагии мо ба беҳбудӣ гузашт. тамошобино, харид макада омадам. шафтолуи пухтагӣ гирифтам. як хеле шкафи дайда драни салафан. 3 намуд шафтолу гирифтам. хай мева гирифтам, майда чайда гирифтам. ҳама чӣ гирифтем. хай тамошобино, ин ай тоҷикистони хеле овардем. 4 таи овардем. якташа рӯз рост када будам, якташа апаи рудоба додем. баъд инай хали мевагирак 2 та овардем. якташа рост кадам, яктагаш олида ҳамиҷа. ҳозир якташа ҳорӣ мекунам барои дастархон рост кунӣ. тамошобино, акма нархҳои иёра намедонам. ҳоли дар комментария менависен.
инора апам барои ма падарка гирифта барои хонаҳои нав гуфта. Инояв ба курпачоя ҳоли нишон метим тuna курпачоҳоям ҳар рӯз я мода мебуроя бигем ҳар рӯз я мода мебуроя, лекин ба фикрам қимати бад нестанд. Ба фикрам ами 1000 рубли ирсиян як донаш. ҳар я намуд фасоно буромадагия беҳар тамошобино пасудаҳои хушрӯа ира акумо ручной овардем. хай азоб кашидему, лекин оварданда овардем. Азбаски дар Россия нест, аягом ҷузаказам накадем, бигем ки ручной гирифтем да иёрамо овардем. хай хела меҳнат кардем барои овардан, хела азобам кашидем. 1000 намуд пасуда, 1000 намуд. оли мантупаза гуфтум мебиёрум, фаромӯш кардам. ҳам қазиқ шудам дига, гуфтум ягон мантупазак ай Тоҷикистон калони хушруша мебиёрум, гуфтум ана фаромӯш кардам. ҳоли бо мантупаза гирифтан дар корай. хай шукронаи худованд мекунам беҳисоб ки ҳама чи хонара гирифтем, ба тамоми чизо гирифтем бигем, ягон камбудӣ нест. беҳисоб шукр, ҳазорон бор шукр. ана ай хурданӣ, ай чизе, ай ҳама чи. хай бо худованд ҳар куҷое ки мақсад бандаш зиндагӣ мекуна, ҳаракат мекуна, ҳар як бандаша аймо рӯзи аввал ризқу рӯзиша насиб гардондагия. хай бо духтаро то худтон ҳаракат накунед, мақсад зиндагитона дигаргун накунем, ам намешавад. ман медонам ки бисёритон мақсад зиндагиётон 100%, лекин ба ҳар ҳол одам худаш кор куна бо дигарай. бо мақсад фикри пулрасходкинира намекунӣ ки отчет споридан дар кор, эконом кардан дар кор. эконом мекунӣ, лекин фикрша намекунӣ ба як дили пур хурсанд пултарасход мекунӣ. ана самбусаҳои мо тайёр шид. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا غرامي. тамошобинои инаи курпачаҳоро ай Тоҷикистон овардем. ҳам хевазбин бовар кунед ки фасона стоит. ҳастебам хеле симторакш хеле неудобнее да боло шуштан. Кати 4 та курпача. имрӯз оилаи апайро добашнашкай гуфта будама файрёд кадагем, меҳмон дорем. шав торт кадаги будам, хай сара салат кадем, самбуса саҳар кадем, хомшурбо ҳузи чизи чора бигем торта тайёр кадагим. нафтарои торт будид короче. деюмш торт якам чӣ мешавад? якамаш шурбо, деюмаш ош. торт беҳад хушрӯ омада машаллоҳ. Ой, мак сливки катикада будам. хонаҳои мо. ана тамошобино оши морам тайёр шид. уқамада газ хушрӯ кардан наметонам ростикаб. хай ба ҳар ҳол хушрӯ омад. да пилта омехта шудагим ба да алову нағз мебинам оша. хай як чиз нокакам андохтаме, лекин оши сергӯштак кардам. бошам ба маззаи хушрӯ буромадааст. тамошобинони азиз, имрӯз распаковкаи мо калон мешавад. барое ки 2 моҳе ки ман дар Тоҷикистон будам, тичени 2 моҳ бигем 2 каталог тамом шид ва ҳамахе аксияҳои калон шида буд. ҳамаи чизо арзон шудагӣ буданд. ман барои хонара заказ кардагӣ будам. ҳози якҷоя тамошо мекунем кадомеда маҳқулай. номерои ман дар рӯи экран. метоне ки бинависе духтаро, фақат илтимос занг назане, бинависе чизе ки маҳқулай шумода скриншот кунен, ай видео боша. хоҳен каталога роитон мекунам, тамошо кунен. ҳама шаҳрҳои Россия мо доставка дорем. ҳамаи шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, Турсия, ҳамаи ҷо доставка дорем. духтаро рафтем ки якҷоя тамошо мекунем.
اینا تماشابینا همشه ای коробка گرفتم هازی نشان میتیم که من چی گرفتم هم چیزای خوش رو گرفتگیم تماشابینا خیمه در تاجیکستان بودم بگم اکسیاهای کلان شدگی بود در کمپانی فابرلیک سرسوه ها اکسیا شدگی بودن بعد امی پاراشوک 100 روبل ارزون شدگی بود هم قخشوای پاراشوکش 800 گرمه 800 گرمه میدونه امی یک تا قاشقچه هست که قاشقچه می اندازی در سیرالی ماشینه لیبوس تپ تازه میکنه یکم کپلی نمیمونه در درنی سیرالی نه مقصد یخی پاراشوکایی که میگیریم که سخت شده میمونه این وپشه سخت نمیشه و با ما لیبوس ما در 15 منیته میشون همه داغ پخشه میروانه نه که من یه بخچه توقیم نمی اندازم یخچه توقیم اندازی خوشه لیکن با اینه خیلی پیات نوازیتیل می اندازم اینه به حضور لوبای دوغه می روانه ای لیبوس سفید روز و چیزی که باشه می روانه انا برا که خوش رو میکنه ایو که داشتم ایو زکاس نکردم اینا ای داشتم ای به حد بسیار دارم تماشا بینا حالی با زکاس کدگیم هم خوش رو هسته که تست تمام میشه و ایدامه اینا ای برای باید قولینه توزه کردنه اینایش برای چیزه برای روغن پسودای روغنی ایش پروسته برای پسوده شوی ایش شامپون برای دوغی قولینو برای چی را میروانه دیوانو را میروانه به حضورت یه ویدیوهاش هم هست در گروپ ها دخترها میپرتوین رزولتاتوش نشان دادگیم عجایبات ما گپ ندارم اکی اسوژیتیلوش کو به تعریفم عجایبات خوش روان برای خونرم برای حجت خونرم عجایبات فسونن ایو دکا گپ نیست ده ایو سه پاراشو گرفتگی بودم و در خونه دو تا دیگه داشتم سه تا گرفتم بعد همی فقط گفتم بیا دخی زکاس میکنیم به شکلات هم زکاس کنم شکلات کمپانی فابرلیک هم بچشین در تاجیکستان زکاس کرده بودم برای دخترها را پدرکه بردگی بودم اینو شکلات هم همش دخترها так что میتونین شکلات هم زکاس کنه برای کودکاتون شکلات زکاس کردم بعد برای محمد مصطفی را پینال زکاس کردم مصطفی را گفتم صنف یک میکنیم با подготовитель ندادم شه یک ساله подготовитель دادم خیلی رانو در کار میشه برای قلم خیلی ببینید چه شروعی درنش کلون شروع دتکت محمد مصطفی دا زکاس کردم ای خیلی سیتکای لطگیر ای پروسا بلکنات برای یکم چی نویستن کلی دارم دا کشول میکنم هم خیلی گرفتم بعد اینای سمکه برای فاطمه را برای صدیق رویشه ای پشتش هم قملوی مکپی هم خیلی فورم روش کجنیه برای برون برف هم نمیسته به حد خوش روی روش چین دختر من ایره برای فاطمه زکاس کردم یک تا فرتوک زکاس کردم برای من به حد من نغز میبینم دختر همه کاری من به همی فرتوک همه چی دم همی فرتوک پوشیده میستم نغز میبینم فرتوکی کمپانی فابرلیک این دختر ها ایره بینیچش روی خیلی لطش تنکک نیسته غاوسه کلیونکاگیش هم دارم این لطگیش برای خمیر کنی روی اورپورت میپره کلیونکاگیش خیلی با کمتر شوخه که کلیونکاگی های مگزین گرفتگیم این لطگی ای کمپانی خدمانکه کمپانی اوژه ردنوی شدگی همی چه خیلی باور کنی دخترها زندگی را دوست میداره فرزنداتون را دوست میداره همی کمپانی همی کورم همی خیلی دوست بداره نگاه کنی چه خیلی فایدهش کلان میرسه اولش ما به حساب شکرانه الله مهربان میکنیم بعد رحمت به حضور رحمت به همین کمپانی فابرلیک مقصد همه قدر برای زنهای خونشین возможности کلان دادگی که ما در جای ششتگیمون چین شوهرمون کار میکنیم باور کنید در اول او مشکلی هم نداره کم ترک همین صبر و طاقت کنی انشالله ایودش میبره لیکن هستن دخترایی که مقصد مشکلی ندارن سم گلاونی цел دخترها شما اگر همین پول در کار باشد تو نه من فکر میکنم همه آدم در پول در کاره لیکن یخی آدمو کمتر تنبلی میکنن نمیخواهن حرکت کردن بعد
мақсад боҳна мекунанда маашум иҷозат надод. Ҳамаш ҳози бовар кунед, бисёр духтаро мегӯянд ки номеротона шавҳармон гуфт ки ҳамин сайда қатӣ кор кунед. И полотенсаҳо духтаро барои хона гирифтам, барои хонаҳои нав полотенса. ҳамаш ай компания Faberlic бепул инам қакихм кор мекунам. Барои ман ҳамиё бепулам, бовар мекунед. барои чӣ бепул? Барои ки пули худмай. Ман на ягон каса зора кардам, на ягон кас пул гирифтам. Ҳамаи ҳамин чизе ки ман гирифтаестам духтаро ай пули меҳнати олики яъни Faberlic май. Ман ягон ҷо буромадагӣ нестам. Рӯз то бегаҳа дар хона қати кӯдакоюм. Ягон духтар агар поликлиника магазин харид нарам тамом. Рӯз то бегаҳа авқот ман мекунам, ба телефон кор карда мешинам. Не кабутакши ирези сета ай кабуташ гирифтам. Сета ай розвиш. Ако ҳози як полотенсара ку ҳеч кас дига истифодарам намебараву. Хай ако бо сад накни полотенса дигара ёхи барори дастархона. Ма хирову нимуллои маки хушрувака. Бебне. Фассонак. Инайра ман сетаи гуфтум 4 бидай 8 полотенса 100% басай барои хонаҳои нава. Ана баъд косаҳом 4 будан. Ана бо 2 айми пешопеш омаданам 2 ай магазин харида будам. Хулоса обши 6 коса доштум. қати апамшона ки овардам 8 касштем бо 2 косаи дигар заказ кардам ай компанияи худмон. Ира бинед чихе косаҳош хушрӯи фасона. Ва комплекти ҳамаи чира заказ кардагӣ будам ку инаи айми набуд наличи дами шаҳри мо. Ай и овардан сразу ай ирам гирифтам. ҳам хабазбина ки ба қувватай ки хеле мустаҳкамай, уже виднае ки мустаҳкамай. Ман нағз мебинам барои пирашкипазӣ, барои билишипазӣ беҳад зурай. Ва барои салати фунчоза карданам мегири яҷоя мекунӣ. Чихе хушрой. Ҳамаш комплект шуд. Так, бо чӣ гирифтам? Хай наиштаюм коса. Наиштаюм коса. Баъд духтаро ман ҳамин ачкира беҳад нағз мебинам ку некин да бери кам изо мекашам. Ростига ачкиёша бинед, ачкиёи компанияи худмон. Бебинед чихе хушрувай. Ака ҳози ай ман кор намекардам, ҳамин қачира ман мехаридам. Дар ҳаёти умрам намехаридам. Я очки намехаридам ки чӣ дар кунадам ман очки гуфта. Возможност ки ҳаста мехари буи рави хурсанд мешӣ. Инаи дим очки. Иш буи ҷошнигин дорера бинед чихе хушрувай. Ман очки дар чашм нағз намебинам, дар болои сатр, дар болои нумол нағз мебинам. Дар чашм мекунам дунё хира, ҳач хеле одам хоб мебинад, туман мешавад. Куда назараш ҳам хеле хиёл мекунам дунё ҳам хеле ай. Ва мегирам дар болои вай сатр мем ки дар болои нумол мемонам барои зебаш маҳкул ай ма дӯст медорам очкира. Баъд 3 намуди дига духӣ заказ кардам. Баз духиёма клёнкаоша биканам ку. Ина духтаро гуфтам вақти шуморо нагирам, клёнкаоша тез кандам. Духи мурмура ман ҳамаи духтора гирифта будам, не ки омаданам дар духтаро ягон духи ман наовардам. Ним шаб гем ки ростикак фурӯхтам, ними дигаша падарка додам, ҳар хел. ҳози мегӯм то на чӣ хеле буи духи мурмур. медоне буи ними як чизи бамаза. ранги буи хеле кам свежиам дора, не ки ҳам буи бамазаи нежнияке ҳаст ки аҷоиботай бош. барои падаркарам ира бинед чихе хушрувакай. аи валентинам доштум ман. валентини дашкинам доштум. наовардам духиёма. чапанашӯй кардам. якдаи ма гап надорам. ира ма фақат мезадам. оҳо и духи буи гӯли свежа мекунад. буи гӯл, буи аҷоибот фасона. гарантияш кати кадом мегири пушаймон намешӣ. ҳар якта шохи боба худаш хушрувай бош, аҷоиботай. ай ринатара ай ҳама духи дӯст медоштаи ма бо ринатара. буи анору буи гули садбарг мекунам қабуи хушрӯ. ҳамаи духиё да буи свежи ҳаст духтаро. ҳамаш да. ман савзшам достум. савз оқамада маъқул набуд. не ки савзшам хушрӯай.
ҳар як духи любители хича дорам. Вкуси ҳар кас ҳар хела. Неки ман беҳад дӯст медорам. Духи дӯст медоштаи худ мазакас кардам. Ана ҳозима шумо да ва аввал обруч ман нишон метиҳам. Тамошобино обруч гирифтагиам барои машқ кардани худам. Баъд ва гирифтагиам коктейлкина гирифтагиам ваям нишон метиҳам. Ва мечтат мекардам ки кай ман ҳамия мегирифта бошам. Ахир гирифтамаш. Инаи обручай ира бо сабират мекунӣ. Апам да Тоҷикистон апай диемгин гирифтак мегам қавазбина я боркада мега уже мега чувствовать мекунӣ ки фоида кадеста. Обручи детски нестай да охир обручи машқия конкретна жира мегира. Ира бине. Ҳамаи ира сайдини мекунӣ да. ҳози ира чӣ хе мекунӣ? Ира ба фикрам ана мехе. Ёки иша ҳуй мекунӣ. Намехе мекаде. Кардаки худам ба иша дек ҷо мекунӣ. Тамошобино ина ира якум бора. Ира хулоса ира ҳуй мекунӣ. Да и пара и меандозӣ. Ана баъд ира ана хел мекунӣ. Меандозӣ. Да и ҷашо завал тухриш мекунӣ. Шел кадам шарс кадам инаҳа. Қа мустаҳками ҳаст ки инаҳа маҳкам шид. ҷош бо шарикча дора. Ин ёш оҳанака. Оҳанан ина ёш. Дадурани и. Конкретнака. Химчамиён мекуна. Гапайни химо. Тамошобино якта аграменный обруч шид. Ира ҳоли ма да залам брам нишон метиҳим то на калони шар. Як ҳодиса калона. И конкретно барои одамои калона ки хичона хароб кунад. Як ҳодиса зурад. Мечтат мекардам ки кай якта обруч гирам. Мерафтам магазина нигоҳ мекардам иқа детские сабук майдакай ана ира обруч меган. И худаш сабукай неким ина миёш вазбинаш кадагиан камтар. Дрнош сангчай ранги массажный дора. Ана ҳаминош. Ана ки навбати ваймон расид. Ё бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Якҷоя мебинем ки якм ро. Ва иқа хушрӯ упаковка кардияне чанда и дадрини и бо и отдельно. Инаш отдельно. Инаш отдельно. Нака коктейлоя карда, апа хоҳарошда коктейл нӯшида мешине. Дар ҳаққи подписчикомон дуо када. Железный ва я шиша. Шиша. Иш ба фикрам. Ана хела. И кришкаш. Ина охи дига охи намихтом бине охи наими. Чихе ҳамия таъриф намекунӣ. Тамом тамошобино хай инамия агар ма ҳами коктейла мекунам ку полностью шумо да видеоша нишон метиҳим. Охи ия бадаҳа гуфта намеша аҷоибот фасонай. Ия мешава банан, шир, клубника, малина, чизи хоҳӣ мекунӣ. Да и морожникам тайёр карда меша, кстати. А инаш просто ореха майда мекуна. Чормағз, бодом, манам хеле чизоя майда карда метия барои крошка, барои торт.
анами бид закази имрӯзаи мо ҳатман дар номерои ма бинависед. тамошобино кора мефаҳмонам. шумо коргар бошед, ман тайёрам барое ки шумо да ёрдам кунам. одамои коргар хати ман ҳама вақт дастивязам. духтарои не шоколади Фаберлика бинед чӣ хел буда. ия бинед чӣ хел мошоалло. мана аҷоибот маззаш да гап нест. фақат дохи заказ накунед. тамошобино марҳамат шоколадам заказ кунед. доставка ҳаст барои кӯдакотона. и специально барои кӯдака. и ягон чизи зарарнок надорад. шоколадҳое ки мақсад мо ай магазин мехарем, кӯдакота мехӯрем, намедонем дар дарунаш чи авай, барои ҳамае. ин специально барои кӯдак. ширини бад нестай, бемазаям нестай, молочный шоколадай.